дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абдуллоҳи Рӯдакӣ аз санаи 11 то 16 апрели соли 2022 ҳафтаи илм эълон карда шуд. Аз ин рӯ имрӯз дар бинои маъмурии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абдуллоҳи Рӯдакӣ конфронси илмии назариявии ҳайати профессорону омӯзгорон ва донишҷӯён оид ба натиҷагирии корҳои илмӣ тадқиқотӣ дар соли таҳсилии 2021 ва вазифаҳо барои соли 2022 бахшида ба эълон гардидани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат ва 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, таҳқиқ ва риёзӣ баргузор гардид. дар конфронс ректори донишгоҳ доктори илмҳои педагогӣ профессор Мирализода Абдусалом Мустафо, муовини ректор оид ба таълим Холиқзода Айниддин, ноиби ректор оид ба илм ва инноватсия Рафиев Сафархон, муовини ректор оид ба муносибатҳои байналмилалӣ Шарофат Хурдодова, номзади илмҳои филологӣ доцент Ғаффор Саттор ва дигарон ширкат варзиданд. нахуст сухани ифтитоҳиро ректори донишгоҳ профессор Мирализода Абдусалом Мустафо оғоз намуда қайд карданд, ки таваҷҷӯҳи рӯзафзуни ҳукумати мамлакат ба соҳаи илму маориф, дастуру супоришҳо ва роҳнамоиҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар марҳилаи навбатии рушди давлатдории миллӣ бо дар назардошти истиқболи шоиста аз 35-мин солгарди истиқлоли давлатӣ, бунёди ояндаи дурахшон барои наслҳои оянда дар назди мо аҳли илму маориф вазифаҳои мушаххас гузоштаанд. моро зарур аст ки фаъолияти таълимӣ ва илмӣ тадқиқотиро дилсӯзона ба роҳ монда, вазифаи асосии хеш омодасозии мутахассисони рақобатпазири бозори меҳнат ва таъминкунии рушди устувори кишварро сарбаландона иҷро намоем. Сипас Ғаниев Табаралӣ, доктори илмҳои иқтисодӣ, профессори Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, таърихи онлайн дар мавзӯи таълимоти бефосилаи касбии электронӣ ҳамчун равиши саноатикунонии мамлакат. Ғаффор Саттор, номзади илмҳои филологӣ, доцент дар мавзӯи нақши илмҳои табиатшиносӣ, таҳқиқ ва риёзӣ дар саноатикунонии кишвар. Қурбонзода Умеда, номзади илмҳои педагогӣ, муаллими калони кафедраи илмҳои компютерӣ дар мавзӯи беҳдошти рақамӣ ва аҳамияти он дар замони муосир. Саидова Нилуфар, муаллими калони кафедраи забоншиносӣ ва типологияи муқоисавӣ дар мавзӯи тамоюлҳои инноватсионӣ ва усулҳои муосири таълими забони англисӣ. ва Саймақсуди Ҳаёт, донишҷӯи соли сеюми факултети химия, биология ва география дар мавзӯи имкониятҳои истифодабарии оқилонаҳои захираҳои обии минтақаи Кӯлоб баромад намуданд. дар охир конфронс бо саволу ҷавоб ва музокираҳои профессорону омӯзгорон ба анҷом расид.